ин навбат кормандони барномаи Ормон ба аёдати кӯдаки 6 сола Манижахон Маҳкамова ба ҷамоати ғозиёни ноҳияи бобоҷон Ғафуров омадааст. духтарча то ин муддат бо ташхиси нуқсони модарзодии дил Тетрада Фалло аллакай 2 маротиба ҷарроҳӣ гаштааст. ёдрас мекунем ки марҳилаи аввали ҷарроҳӣ соли 2019 дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд гузаронида шуда буд. он замон кабудии лабу нохунҳо андаке паст шуда ҳолати Кӯдак беҳтар гашт. марҳилаи дуюми ҷарроҳӣ санаи 12 августи соли 2021 низ дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд бо муваффақият анҷом ёфт. арзиши хароҷоти ду ҷарроҳӣ дар маҷмӯъ 42200 сомониро ташкил намуд ки бо кӯмакпулии мардуми саховатпеша пурра аз тарафи фонди хайриявии Ормон пардохта шуд. Хушбахтона ҳоло духтарча сиҳату саломат дар хона ҳамроҳи модараш қарор дорад. аз замони ҷарроҳии охирон то ин фурсат аллакай 5 моҳ сипарӣ гаштааст. тибқи иттилои модараш хосият ҷабборова пас аз гузашти ҷарроҳӣ дар кори дили Кӯдак ягон аворис дида нашуд. пеш аз оператсия монда мешуд, гира кунад лабук, дасташ калча мешуд. ҳозир мана худои шукр сафи нағз давида гаштааст. нағз як гала нағз шудаги. якумаш ба сали сутар буду, баъд аз дуюм опет нағз ганда нағз шуд. дуюмаше вака дига ҳамон ҷои тӯшукша духтаги. якумаш ба кушода ту найчами элзимондагӣ. дуюмаш ба сон найчи гром партофта духтим ҷои тӯшкоша гуфта. келош каму вай гуфтанда, келош кам дасти худо гуфта вакада додим мана худои шукр нақш шуда буромад. орзум амин бачаи дуруст кардам буд. мана худои шукр дуруст шуд. нақс як гала нақш шудаги. пеш тез мезад лаш дик ҳозир сӯз худо мобои дилзани худо мобои шудаги. бемадор шуда хом мерафт, ақод намехӯрд, хела кор бози дуруст намекард, ақод хургӯид гира мекард. неюваю гуфте ҳозир кун худои шукр зекадатиам хӯрдост. ина мехӯрам ва ина мехӯрам мегуфт пеш аз оператсия. ҳозир худои шукр ёрдам кардигаҳо халқ раҳмат, шумоҳо раҳмат. мани духтуро ва раҳматҳои калон. бачам дуруст шуд, калон шавад. худо дигар набинад ҳамин давда. Манижахон соли оянда ба мактаб синфи 1 меравад. модараш шукрона дорад ки бемории фарзандаш то оғози таҳсил дар мактаб бартараф гашту мин баъд духтарча бе ягон душворӣ умр ба сар мебарад. چه گویی بادا با دختره کی داشته جای خواهم کی دادا ای مولدی چه برای شد خداگه باید تا کنفاسا شد دیگه خفش شوی مختم هم شوی مختم میبیم میدم مانده دانوش نخ شد دستگیری که دیگه آتان به رحمتی کلام من منیشه خانم خدا خواهد امسال مکتب میرد یک گله نخ شد این درست را نمیرفت و نمیکرد بعد دار میگفت وقتی کار کدام به نمیمون فقط اچکه باید داشته نگشتیم از میدواد خانشین گوید نمیشنه دویده میگرده گرنده خورسن شدیم رحمت شما مردم بیمو شما بیمو و شما کلی نقش بروندیم خورسن شدیم گرنده خورسن شدیم من بالی وای بپویکته شدن چند شدن کن؟ چاته خداش اینا چنده؟ این سایه همه و رحمت دخترها و رحمت شما و رحمت من خلق به یاردم که دیگه همشون به رحمت قچقام ayda بود منه کلان شد رحمت مردم یاردمشون که شما رحمت یاردم کردیتان دستگیری کردیتان رحمت های کلان имрӯз модари Кӯдак боз ашк мерезад, лек аз гуфташ ин ашки шодист. аз дидани ҷисми солими фарзандаш зан шукрона дорад ва дар ҳаққи эҳсонкорону табибон сухани нек мегӯяд ва дасти дуо мебардорад. боиси хурсандист ки боз як кӯдаки бемор бо кӯмакпулии мардум ва меҳнати дастаҷамъонаи табибон шифо ёфт.
ба кулли мухлисону муҳибони барномаи Ормон дуруд ва сипос мегӯем ва чун ҳамешагӣ миннатдории волидайн ва хурсандии дили кӯдакро мерасонем.